олимон дарёфтанд, ки хӯрдани равғаниҳои серравған ба репрограммаҳои ҳуҷайраҳо оварда мерасонад ва ба пешрафти саратон мусоидат мекунад. салом бинандагони Хабар ТГ, лайк монданро фаромӯш накунед ва ба канали мо обуна шавед. ҳамзамон кам кардани ҳиссаҳои онҳо дар паҳрез рушди саратони простатитсияро дар марҳилаҳои ибтидоӣ суст мекунад. муаллифони таҳқиқот ба хулосае омаданд, ки истеъмоли равғанҳои серғизо ифлоси ифротиро тақлид мекунад ва ба ҳамин тариқ суҷуди простата ё простатсияро метезонад. олимон парҳези 319 бемор ва генофонди муяссарро аз назар гузаронинданд ва муайян карданд, ки онҳое, ки дар бораи миқдори зиёди истеъмоли равғани сарғизо хабар доданд, назар ба онҳое, ки хӯроки камғизоро афзалтар аз саратони простата гирифтанд, 4 маротиба зиёдтаранд. дар беморони саратони ғадуди простата ҳам ҳуҷайраҳои саратон ва ҳуҷайраҳои солимро дорост. мо нишон додем, ки гӯшти равғанӣ тофта ба омилҳои транскрипсияи танҳо бофтаи варам таъсир мекунад. доктор Дэвид Лаббе, яке аз муаллифон, таҳқиқот фаҳмонд.